Салому алейкум, бародаро. Шумтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон. Бародаро, ҳамин дар деҳаи Чилгазӣ 1.5 гектар боғи фурӯшиай. 15 қатор. Наздики муҳалланда. Ана документаи собственӣ бародаро. 15 қатор. Якта қаторашан 25 бех, 27 бех дарахташай, дарахти зардолу. Ана суртои дарахт нишоники лучак мегӯем мо ку. Нишоники лучак. Обаш бемалол. А канал поинанда бародаро. Ана бентон қатори зардолу. Ана полни сипси обхӯрдагӣ. Ана дарахту ҳамин бошад 15 сола. Ҳай. ҳамин сол бисёр карги бародаро. Дарахту ҳосили имсол бениҳоят нағз. Бо ҳар қаторшан 2 бех, 3 бех сафедорашай, себашай бародаро. Бо ҳамин поини заминанда қариб як зиёда аст 200-300 бех сафедорашай. Сафедорашай. Анакума якташа ҳосилаша нишонтиям бародарҷоно. Ана агар чишмотон гузаштаса боштаган мана бародаро. Бисёр карагӣ. ҳосилаш бениҳоят нағз. ҳосил баёни мана хоҳитон ин дарахташа нишонтиям мана. ҳосилош нағз, обош нағз. Ана нархаш бародаро 350 000 сомон. Бо савдо мекунем иншоалло. Агар харидори аниқ бошта ҳамин номери мана аниқаш. Фақат ҳамин омда мехаридига бародаро телефон кунтон. Овра нишон метиҳам ҷоҳоша. Ҷоҳош ҷоҳои бениҳоят нағз, наздики муҳалла. Обош нағз, ҳама ҷиҳата зӯр. Як бор дига мегӯям суртош ҳамин нишоники лучак мегӯем мо. Духел сурт. Ана барои дастгириётон якҷон ташаккур. Ҳамин лайка занитон, подписация фаромӯш накунтон бародаро. Ман ҳамин номери экранада номерай ҳама телефон кунтон, ман албатта ҷавоб метиҳам. Гапу коромое мекунем. Барои дастгирӣ якҷон ташаккур бародарҷоно. Ана ҳамин боғ.